Салом, домлаи муҳтарам Ҳоҷи Мирзо. Хоҳиш мекунам, бо ин саволи ман ҷавоби дуруст дар ҳамин ҷумъа гӯед. Илтимос, зарур аст. Оё Мункар ва Накир дар қабр аз мурда пурсиш мекунанд ё пеш аз салоти ҷанозаро хондан? Дар охир дар ҳаққи ман як дуои хайр кунед. Худо шуморо ҳамеша нигаҳ дорад, тавфиқтона Худои меҳрубон рафиқ бигардонад. Албатта, Мункару Накир инсона дар қабр мепурсанд. Ин пеш аз салоти ҷаноза нест, балки баъди намози ҷаноза, баъде ки мову шуморо дар қабр ҷой мекунанд, ана ҳамон ҳолат аз мову шумо чӣ мепурсанд? Кист парвардигори ту ва кист пайғамбари ту ва чист дини ту? Вақте агар ин ҷавобҳоро мову шумо гардонем, хуш ба ҳолмон, ки соҳиби китоб мегӯяд, дар ин ҳолат садое мешавад, ки хоб кун мисли хоби арӯс то рӯзи қиёмат. Чӣ гунае ки арӯс хоб мекунад, касе диловар намешавад, ки на падару на хусуру на модар ӯро аз ҷойгаҳи хобаш саҳар бедор кунанд. Ин чунин садое мешудааст, ки хоб кун то рӯзи қиёмат мисли хоби арӯс. Ин садоро шахсе мешунавад, ки агар дар дунё амалҳои нек дошта бошад, агар дар дунё ислоҳ шуда бошад, иншааллоҳ ин садоро дар қабр мешунавад. Хуш ба ҳол мо, агар амали солеҳ ва илло амали солеҳ надошта бошем, қасам ба Худо, вой ба ҳолмон, ки чӣ ҳолати вазнине мову шуморо дар он қабр мунтазир аст. Вақте мегӯяд иза канати солиҳа, вақте як одами солиҳара, як одами хуба болои ҳамон тобут ки бор мекардаянд, пеш аз оне ки дар қабр дохилш кунанд, малоикаҳои раҳмат, вақте ки ин банда бандаи хуб, бандаи худотарс ки буд, ҷойгоҳша пеш аз қабр аллакай нишон медиҳанд, беҳтарини боғҳоро нишон медиҳанд, ки алҳол баъди дохили ин қабр ту анамин вориди анамин боғ мешавӣ. Вақте ин боға ки медидааст, баъд аз болои тобут ба сӯи ҳамин шахсоне ки тобута мебардорану ба сӯи қабр мераванд, чӣ мегуфтааст? Афсӯс, ки мову шумо, гуфти ҳабиби Худо, агар садои онҳоро шунавем, ҳар оина беҳуш мешавем, садошонро намешунавем. Мегуфтааст: «Қаддимуни, қаддимуни», тобут бардорҳоро, ин мурдаи болои тобут. Ҳабиби Худо, ин ҳадиси саҳиҳ аст, мегуфтааст: «Қаддимуни, қаддимуни», дарав, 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 мара болои қабр барем, дарав, дарав, мара дохили қабр барем, зеро ки ман бошишгоҳи худа, зеро ки ман қадамгоҳи худа, ман мақоми худ ма аллакай дидум. Лекин вақте одаме агар бошад, агар ғайри гӯем одами нодурусту бадрафтор бошад, ин чӣ мегуфтааст? «Я вайлаҳа, айна тазҳабуна биҳа», дод мегуфтааст аз болои тобут, ки эй вой ба ҳоли ман, маро куҷо мебаред? Эй вой ба ҳоли ман, маро куҷо мебаред? Ин садоро одаме мегуфтааст, ки дар дунё аз амри Парвардигораш дур будааст. Аз ин хотир, бародари азиз, саволи Мункару Накир ин вақте ки дар дохили қабр мову шумо медароем, ана ҳамун замон аз мову шумо савол мешудааст. Мурдаро баранд сӯи гур, ҷони мискин назар кунад аз дур. Аз болои қабр ҷоне ки 60 сол, 70 сол дар вуҷуди мо буд, аз болои қабр ҳамун ҷасади мову шуморо нигоҳ мекардааст. Ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд, чӣ мегуфтааст? Агар ҷасад ҷасади нопок бошад, агар ҷасад ҷасади аз Худо наметарсидагӣ бошад, бо ин ҷасад ин ҷон чӣ мегуфтааст? Мурдаро баранд сӯи гур, ҷони мискин назар кунад аз дур, менагӯяд ба нафс: «Эй бадкеш, ҳам ба ман сохтиву ҳам бар хеш. Ту коре кардӣ дар дунё, ки ту на суҳбати домуло гӯш кардиву на суҳбати олим гӯш кардиву на ба Қуръон такя кардиву на ба ҳадиси пайғамбару такя кардӣ. Чунон умрт ба як торикию сиёҳӣ гузаронидӣ, ки алҳол таҳдиди Парвардигор аст. Мебинӣ, ки ҳоли ту ҳоли ман чӣ мешавад. Таҳдид аз тарафи Парвардигор аст. الحال تو هم مانده میشوی، تو هم در عذاب هستی، منم از پشت تو در عذاب هستم. این که میخستی و میخفتی، زن و فرزند و مال میگفتی، بی وفا بوده است مال و جفت، نزد مولای خود چی خواهی گفت؟ تو جسد بودی که همیشه برای بهبودی اولاد و اجداد و خانت مهنت داشتی، لیکن برای آبادی قبر و قیامت هیچ کوشش نداشتی. الحال میبینی که با تو چی معامله میشود. و از پروردگارم خواهش و دعا کردیم که روز قیامت ما را از گروه آن شخصان گردان که کارنامه نامه اعمالشان به دست راستشان داده شود. ما این از پروردگار خواهش کردیم، مسئلت کردیم و همیشه با دعا هستیم که خداوند ما را از گروه آن بندگان گرداند که نامه اعمالشان به دست راستشان داده شود. زیرا ما فهمیدیم که بعد از گرفتن نامه اعمال به دست راست، ما را ملائکه ها بالای دست ها سوار میکنند و در داخل جنت کشاده میکنند. ما فهمیدیم که بعد گرفتن نامه اعمال و ینقلب الی اهله مسرورا شنیدیم. اینها را پیش حورهای جنتی برید، اینها را پیش کوشک‌ها و خیمه هایی که از همه ناز و ضیافت عبارتند، اینها را داخل کوشک‌ها و خیمه ها کنید. اینها را زمان ما برخوردار می شویم که اگر الله ترحم کند و نامه اعمال را به دست راست دهد. و این چنین ما و شما درکدار شدیم که وقتی انسان نامه اعمال را با دست چپ میگیرد و ما به سوی پروردگار از گرفتن نامه اعمال با دست چپ پناه بردیم و دعا کردیم که خدایا این بندگانت را از دادن نامه اعمال با دست چپ نگه بدار. دعا کردیم، زیرا که بعد گرفتن نامه اعمال به دست چپ، شما شنیدین که این انسانی که در دنیا از مرگ میگریخت، این انسانی که در دنیا حیات دوست میداشت، این انسانی که در دنیا گویم همه لذتهای دنیا برای او لذت داشت، یا لیتها کانت القاضیه میگفت، ای پروردگار کاش که همون مرگ که من در دنیا از اون نفرت داشتم و یا بد میدیدم، کاش که پروردگار همون ملک الموت حاضر کن، جان مرا دوباره قبض کن. زیرا وی میدانست که بعد گرفتن نامه اعمال چه دشواری ها و چه عذاب ها در روبرو می شود. و من برای شما خبر دادم که آن دشواری ها و آن مشقت هایی که بعد گرفتن نامه اعمال با دست چپ است برای شما خبر می دهم. الحال این آیت که تلاوت کردم، چند آیت که تلاوت کردم از سوره مبارکه حاقه بود که دوام همون قصه دادن نامه اعمال با دست چپ بود. این چگونه بود؟ خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه. الله میگوید چه خطاب، چه دهشت، چه یک فرمان وزنین بعد گرفتن نامه اعمال با دست چپ از طرف پروردگار صادر می شده است. می گفته است خذوه، در عرب ها خذ این امر است، لیکن خذوه هو ضمیر به سوی آدم گناهگار است، بگیرید این گناهگار را، امر می شود. خذوه، گیرید این گناهگار را. کی میگیرد؟ چگونه میگیرد؟ کی میگیرد و چگونه میگیرد؟ آدمی که نامه اعمال با دست راست بود، گرفتنش این گونه بود که بالای دست ملائکه ها سوار بود و شتابان و خندان به سوی جنت میرفت. لیکن این انسان الله خذوه میگوید، گیرید وی را. کی میگیرد؟ Аллоҳ ина боз равшан мекунад дар сураи Таҳрим. Алайҳа малоикатун ғилазун шидадун ла яъсуна Аллоҳа ма амараҳум ва яфъалуна ма юъмарун. Аллоҳ мегӯяд ман дар дӯзах чунон малоикаҳое дорам ки сифатшон ин аст: ғилазун шидад. Ғилаз аз калимаи ғализ, бисёр дуруштрӯй ҳастанд, бисёр сахтрӯй ҳастанд. Шидадун бисёр азобдиҳанда ҳастанд ва бисёр бераҳм ҳастанд. Ин гуна малоикаҳоро мо дар дӯзах дорем. Ғилазун шидадун ла яъсуна Аллоҳа ма амараҳум. Парвардигор мегӯяд бо ин қадар дуруштрӯӣ, бо ин қадар қувваи бузурге ки дӯзахиҳо малоикаҳо доранд, бо ин аз парвардигоршон саркашӣ намекунанд. Ва яфъалуна ма юъмарун. Он чизе ки Аллоҳ ҳукм мекунад, ин малоикаҳои дӯзах вая анҷом медиҳад. Чӣ мегӯяд? Ин малоикаҳои дуруштрӯву сахтрӯя Аллоҳ мегуфт аз хузуҳу, гиредаш, бардоредаш. Чӣ гуна мебардоранд? Мегардем ба сураи Арраҳмон медароем. Аллоҳ бардоштани малоикаҳоро барои гунаҳгорҳо мегӯяд: фаюхаду биннавоси валақдом. Аллоҳ гуфт ин малоикаҳоро вақте ман амр мекунам гунаҳгорро бардоред, аз куҷош мегиранд? Фаюхаду биннавоси, аз мӯи сарат медоранд, валақдом, аз қадамҳот медоранд. Дар дасти малоик фақат мӯи сари ту ва ҳамон пой кафи пои ту дар дасташ аст. Чӣ корш мекунад? Вақте вая бардошт, хузуҳу фағуллуҳу сумма алҷаҳима саллуҳу, бардоред ва дар ҷаҳим партоедаш, партоедаш. Хузуҳу фағуллуҳу сумма алҷаҳима саллуҳу, аввал дар занҷирҳо печонедаш, бо занҷирҳо печонедаш ва баъд аз он то ки ҳаракат карда натавонад, баъд аз он дар ҷаҳим партоедаш. Кадом ҷаҳим? Кадом дӯзах? Ҳамон дӯзахе ки Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд: сауслиҳи сақар ва ма адрока ма сақар ла тубқи ва ла тазар лавваҳату лилбашар алайҳа 19. Парвардигор мегӯяд: эй Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ба бандагони Худо дӯзаха хабар де ки дӯзах чӣ гуна дӯзах аст. Имрӯз дар забони мо бисёр оддӣ ронда мешавад, мегӯем хай дӯзахуш мебаранд. Лекин Аллоҳ мегӯяд: ва ма адрока ма сақар. Ин саволе ҳаст ки аз азоби дӯзах боз хабар медиҳад. Ба онҳо хабар де ки дӯзах чист. Аллоҳ баён кард: ла тубқи ва ла тазар. Дӯзах ҷое ҳаст ки аз азобаш на наҷот меёбӣ, на дар азобаш ҳалок мешавӣ. На аз азоб наҷот ёфтан аст, на дар азоб вафот кардан аст, ҳалок нест. Чӣ гуна ки сураи Аъло пораи сиюми аз Қуръон мегӯяд: сумма ла ямуту фиҳа ва ла яҳя. Дар дӯзах мурдан нест, дар дӯзах аз азоби Парвардигор халос шудан нест. Ла тубқи ва ла тазар. Аллоҳ баён мекунад дӯзаха. Дӯзах ҷое ҳаст ки гӯшт ва устухони туро нобуд мекунад. Ла тубқи ва ла тазар лавваҳату лилбашар. Аллоҳ мегӯяд дӯзах ҷое ҳаст ки рангҳои шуморо тағйир медиҳад, рангҳои шуморо ба ранги сиёҳ мубаддал мекунад. Лавваҳату лилбашар алайҳа 19. Парвардигор гуфт ман дар дӯзах 19 та малоикае дорам ки фақат дӯзахиҳоро азоб мекунад. 19 та, 19, тисъа нӯҳ мешавад, ашара 10. 19 та фариштае дорам ки ҳамеша дӯзахиҳоро дар дӯзах азоб медиҳад. Ҳазрати Саълабӣ мегӯяд ҷои тааҷҷубш нест ки як фаришта ки малакулмавт аст ҷони миллионҳои рӯи дунёро мегирад, пас ин 19 та малоик қудрат дорад ки тамоми дӯзахиҳоро азоб диҳад. Қудрат дорад гуфтанд. ҳазрати Қаттода дар тафсираш мегӯяд саҳеҳ ин аст ки ин 19 малоикае ки Парвардигор дар Қуръон зикр мекунад ин сардори малоикаҳои дӯзаханд. Инҳо бо ба худ ёрдамчиҳо доранд. Дӯзахиҳоро азоб медиҳад. Куҷо мебурдаянд? Ҷаҳим мебурдаянд. Ҷаҳим ҷое ҳаст ки инсон гӯшту пӯсташ боқӣ намемонад. Аллоҳ дар сураи Нисо ҳам чӣ мегӯяд? Мегӯяд куллама назиҷат ҷулудуҳум баддалнаҳум ҷулудан ғайраҳа лаязуқу лазоб. Ин мӯъҷизаи Қуръон аст, ин оят. Аллоҳ раб ин чӣ гуна зебо баён мекунад. Куллама назиҷат, назиҷат ба маънои пухтан аст. Аллоҳ мегӯяд вақте ки пӯсти дӯзахӣ дар дӯзах месӯзад, вақте ки пӯсти дӯзахӣ дар дунё дар ҳамун дӯзах мепазад, чӣ мешавад? Аллоҳ мегӯяд баддалнаҳум ҷулудан ғайраҳа, дар ҳол пӯстша алиш мекунем, пӯсти навш мегузорем, лиязуқу лазоб, то ки азоба бичашад. Ина мегӯяд мӯъҷизаи қуръонӣ аст. Чӣ гуна мӯъҷиза аст? Бубинед, ҳама вақт азоба пӯст мефаҳмад. Пӯст вақте дар болои пӯсти ту як паша ҳаракат кунад, вақте болои пӯсти ту як мӯрча равон шавад, дар ҳол ту ҳис мекунӣ тамоми рагу пайванд ба пӯстҳо часпидааст. Ина мегӯянд мӯъҷизаи қуръонӣ аст ки имрӯз илми тибам кашф карданд ки азоба фақат пӯст ҳис мекунад. Аллоҳ гуфт вақте ки пӯсти ту месӯзад, вақте пӯсти ту медарад, вақте пӯсти ту мепазад, баддалнаҳум ҷулудан ғайраҳа, дар ҳол пӯсти туро мо иваз мекунем. Ба чӣ хотир? Лиязуқу лазоб, то ки азоба бичашӣ, то ки азоба ту ҳис кунӣ. Чӣ гунае ки дар пораи 29 Қуръонам сураи Қиёмат боз як мӯъҷизаи Қуръона Худо баён мекунад ки бала қодирин ала ан нусаввия банана, мо қодир ҳастем, қудрат дорем ки дар рӯзи қиёмат тамоми ҷисми туро ҷамъ кунем аз он чи банана гуфт Парвардигор, ҳатто сари ангушти туро ҷамъ кунем. Имрӯз дидем ки сари ангушт дар дунёе ки агар интихобот равад, ҳамон сари ангуштҳоро ранг мекунанду баъд дар болои коғаз мегузоранд, дар компютер мегузаронанд. Бибин, ба хотири чӣ аст? Ба хотире ки нӯки ангушта Парвардигор барои чӣ зикр кард? Барое ки он хатҳое ки дар сари ангушт аст, дар тамоми дунё агар миллиард одам бошад, сарои хатҳое ки ангушт ҳастанд, дар ангушт ҳастанд, ино дигаргунанд. Ҳеҷ вақт аз ду одам як хел нест. Бибин, дар дунё ранг як хела ҳаст, чеҳра як зайла ҳаст, риши як зайла ҳаст, чашмҳо як хела ҳаст, лекин сари ангушт як хела нест. Инам мегӯянд чӣ ҳастанд? Инам аз мӯъҷизаи Қуръон аст. Парвардигор дар Қуръон пӯстҳои шуморо зикр кард ки месӯзонем, замоне ки сӯхтану пухтан, боз дар ҷояш чикор мекунем? Дигарша иваз мекунем, дар ҷояш дигара мемонем. Аз он ҷумла баъдан чӣ мешавад? Вақте ки дӯзахиро гирифтану дар дӯзах малоик тайёр аст, як дасташ дар мӯи сару як дасташ дар пои ту қапидааст. Сумма алҷаҳима саллуҳу, Аллоҳ мегӯяд вая партоед, партоед. Вақте ки калимаи партофтан ки омад, маълум мешавад ки вая аз баландӣ дар пастӣ мепартоянд. Албатта дӯзах ҳам дар ҳадисҳои Расули Акрам бори Абу Ҳурайра чӣ мегӯяд? Мегӯяд кунна маа расулиллаҳи саллаллоҳу алайҳи васаллама из самиа ваҷбатан, боре бо ҳабиби Худо нишаста будем ки ногоҳ як садои таркиш, як садои чизе мекафидагӣ бошад ба гӯши мо расид ки ҳамагӣ тарсидем. Фақола тадруна ма ҳаза, Расули Акрам гуфтанд ай Абу Ҳурайра, эй асҳоби ман, оё тарсидед? Гуфтам бале ай ҳабиби Худо, ин чӣ садо буд? Аз садо тарсидем. Гуфт надонистем чӣ садост? Гуфтем Аллоҳу ва расулу аълам, Худо ва пайғамбар доност, мо надонистем ин чӣ садо бошад. Ҳабиби Худо гуфтанд ҳаза ҳаҷарун румия биҳа фи ннор мунзу 70 харифан фаҳува яҳви фи ннори алъон حتی انتهى الى قعرها. روایت مسلم است. حبیب خدا گفت این سنگ بود ای بنده های خدا که 70 سال پیش این سنگ از بالای دوزخ پرتافته بودند. الان وی در قعر دوزخ رسید، صدای انا همون سنگ بود. گفت 70 سال، 70 سال با کدام سرعت این سنگ حرکت کرده است؟ شما تصور کنین عمیق بودن او را، چقر بودن دوزخ از روی همین حدیث رسول اکرم خودتان بها دهین که چند کیلومتر این دوزخ چقری داشته است. حبیب خدا میگه یؤت بجهنم یوم القیامت لها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملک یجرونها. حبیب خدا گفت روز قیامت انا همین دوزخی که الله میگوید انا همین دوزخ 70 لجام دارد. 70 لجام، همین در هر یک لجامش 70,000 ملائکه کشان کشان ویا به محشرگاه حاضر میکنند. یک ملائکه قوتش دنیا را چپه کردن است. در هر یک لجام 70,000 ملائک. اگر 70,000 ملائکه ما به 70 ضرب کنیم 490,000 ملائکه فقط دوزخ کشیده میارند. برای کیها؟ برای کسانی کیا هستند اینا؟ کیها واردی اونها میشود؟ الله الحال بیان میکند. کسانی که در دنیا نامه اعمال را با دست چپ گرفتند، کسی در آخرت نامه اعمال به دست چپ گرفت. کیها به دست چپ میگیرند؟ ثم فی سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه انه كان لا يؤمن بالله العظیم ولا يحض على طعام المسکین. الله بیانشان کرد اینا کسانی هستند که در دنیا مالدار و ثروتدار بودند، حق خدا را جدا نمی کردند. اینا در دنیا دولت داشتند، مال داشتند، لکن پروای یتیم بچه ها و پروای همسایه های فقیر و مسکین نداشتند. اینا در دنیا کسانی بودند که فقط این مال و ملک برای معیشت، برای سوار کردن دخترهای مردم، برای راحت، برای زینا، برای کزینا و برای گویم جایهایی که دخترهای عریان رقص میکنن برای اونها جایها ساخته بودند. اینا از طایفه انمونها هست. اینا از کسانی هستند که دوم الله بیان میکند کسانی که در دنیا ایمان و پروردگار نداشتند، اینها مسجد یک جای خرابات می شماریدند. اینها قرآن پروردگار کتاب آسمانی حساب نمی کردند. اینها قبر و روز قیامت افسانه می دانستند. اینها کسانی بودند که در دنیا مبارزه با ضد اسلام می بردند. اینا کسانی بودند که نام مسلمان داشتند لیکن در خلوت علیه اسلام جنگ میکردند. اینا از همون طایفه است. امروز اسلام ما و شما عجیب یک رنگ گرفت، عجیب یک رنگ گرفت. در مسلمان و در مؤمن حیرت میمانی که وی مسلمان است یا مؤمن است، دیگر شناختش نمیشود. چگونه که امروز دخترها و خواهرهای ما و شما لباسهای مردانه را پوشیدن که دیگر جدا کرده نمیتوانیم این مرد است یا زن، امروز مسلمان ما را فهمیده نمیشود که این چگونه مسلمان است، این چگونه مسلمان است. حالا که پروردگار به تمام مسلمان ها میگوید یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین. پروردگار چی میگوید؟ ای کسانی که ایمانی به پروردگار دارید، در خلوتی با پروردگار جنگ نکنید. Дар зоҳир худатон мусалмон ва муъмин нишон медиҳед, лекин дар қафо шумо мисли гург даранда ҳастед. Эй касоне ки имоне ба Парвардигор доред, дар ислом ба пуррагӣ дохил шавед. Баъзе бархе аз муфассирон кофара ҳоли аз удхулу медонанд. Маънои чӣ медиҳад? Маънои ин ки шумо бо забонҳоятон ба ислом дароед, бо дилҳоятон ба ислом дароед, бо пойҳо ва бо дастҳо ва бо шикамҳоятон ба ислом дароед. Мақсад бо забон ту мусалмонӣ, валокин дили ту мунофиқ аст. Дар паҳлӯи бародари мусалмон 5 вақт намоз мехонӣ, лекин ту фосиқ ҳастӣ. Ин гуна мусалмонӣ ту лозим нест, мегӯӣ. Дар ислом ту ба пуррагӣ дохил шав. Имрӯз мусалмон дурӯғгӯ, имрӯз мусалмон кина, имрӯз мусалмон соҳиби ҳасад, имрӯз мусалмон соҳиби бахелӣ, имрӯз мусалмон порахӯр, имрӯз мусалмон рибохӯр, имрӯз мусалмон падару модарро эҳтиром намекунад, имрӯз мусалмон забони даштом дорад, имрӯз мусалмон номи мусалмонӣ дорад, лекин пояш асло масҷида дидагӣ нест. Имрӯз мусалмонҳои мо агарчи масҷидам ки ояд, агар ҳалқа нишинанд, ғайбат фақат мардуми мусалмона мекунанд, мусалмона санг мезананд, алайҳи мусалмону масҷид мубориза мебаранд. Оё ҳамин инсона таъҷуб да намеорад ҳамин ислом? Ту чӣ гуна мусалмонӣ? Ин гуна мусалмонӣ мусалмонӣ нест. Парвардигор сифатҳои мусалмонро бисёр ёд кардааст. 5 вақт намоз дорад, лекин дар мошин духтарҳои мардум савор зино дорад. Ҳабиби Худо ла язни зани ҳина язни ва ҳува муъмин мегӯяд, рӯта сиёҳ мекунӣ ту. Ҳабиби Худо мегӯяд, ту дурӯғ мегӯӣ, ту зино мекунӣ, боз замоне ки худам муъмин мешуморӣ. Ва ясриқу сариқ ҳина ясриқ ва ҳува муъмин. Пайғамбари Худо гуфт, нахоҳ муъмин дузд бошад, вай дуздӣ мекунад, ҳолон ки вай худашро боз муъмин мешуморад. Ва яшрабу лхамр ҳина яшрабуҳа ва ҳува муъмин. Арақа мебардорӣ, мехӯрӣ, боз мегӯӣ ман мусалмонам. Таъҷубовар аст. Ҳазрати Боязид Худо раҳмату мағфират кунад, як қиссае зикр мешавад дар китоб ки Худо раҳмат кунад ҳазрати Мавлоно Ҷалолуддини Румиро ки дар назм даровардааст. Аҷиб аст, аҷиб. Буд габре дар замони Боязид, буд габре дар замони Боязид, гуфт ӯро як мусалмони саид, ки чӣ бошад гар ту ислом оварӣ, то биёбӣ 100 наҷоту сарварӣ. Як габр буд, мегӯяд, дар замонҳои ҳазрати Боязиди Бастомӣ, авлиёи Худо, дӯсти Худо, муҷоҳиди дар роҳи Парвардигор. Як габр, габр шояд шумо дар мисраҳои шеърӣ фаҳмем ки мегӯянд дар ҷавонӣ тавба кардан нашъаи пайғамбарист, гар ба пирӣ мерасад габр мусалмон мешавад. Габр дар луғат маънои оташпараста медиҳад. Касе ки пайрави дин оини Зардушт аст ва як габр мегӯянд. Дар таърих Нафаҳотул-унс мегӯяд ки ҳамин габрҳо ҳамроҳи муғон 5000 сол салтанат доштанд, 5000 сол оташпарастӣ карданд, 5000 сол оташпарастӣ. Оташа дар доданд, гуфтанд ҳамин худост, аз ҳамон мадад талаб карданд. Аз ин да гумроҳӣ дигар ҳаст. Оташе ки худаш афрӯхта мекунад ва худаш хомӯшаш мекунад. Габр оташпараста мегӯянд. 5000 сол ҳамин габрҳо ва муғон سلطنت داشتند. مغها گفته، مغها این روحانی زردشتیان است. گویم آدمی که اک روحانی است، یعنی یک عالمی دین زردشت مغانها میگویند. مغانها با در درجه پسترن از مبدان یا مبیدان میگویند. مبید و مبدش همو گویم که اکن دانشمندهای عالی دین زردشت بعد مبد میگویند. گبر خلاص چی است؟ آتش پرست. یک آتش پرست بود، میگوید بود گبر در زمان بایزید. یک آتش پرست بود در زمانهای حضرت بایزید بسطامی. گفت او را یک مسلمانی سعید، یک مسلمانی سعید آمد و یک مسلمانی نیمکاله دیگر آمد، گفت ای آتش پرست، گفت آخر از همین آتش چی فایده است؟ اگر تو صدها سال اگر آتش افروخته کنی و یک دم کندران افتی بسوزی، اگر زمانی که یکی نافهمیده در داخلش زنی هم زمان تر هم میسوزاند، نابود میکند. آخر عقل تا کار فرمان. دین حق دین خداست، دین اسلام است، دین نجات است. اگرچه امروز بعضی به انصافا بیچاره با آرد و با روغن و با پول عوضش دارند، لیکن آخر شرمنده میشوند. آخر این دین دین نجات است و برای این دین کوشید ندارم. گفت گرچه در ایمان و دین ناموقینم، لیک در ایمان او بس مؤمنم. اگر چند گو من ایمانی بر خدا هم ندارم، ایمانی بر قرآن هم ندارم، لیکن در ایمانداری بایزید گو من ایمان آوردگی هستم، ایمان او در ایمان دارم گفت. لیکن در دوام چی گفت؟ گبر ما را میگوید اکن به ما میگوید باز ایمان گر خود ایمانی شماست، باز ایمان گر خود ایمانی شماست، نه بدان میل استم و نه اشتهاست. اگر امین ایمانی که تو داری، گفت ای مسلمانی نیم کاله، اگر همین ایمانداری و اسلامداری که تو داری، در ایمانداری و اسلامی تو نه میل دارم نه اشتها دارم، نه بدان میل استم و نه اشتهاست.